Poyistonda Mayxeling letni basenba bemalol obasha purkada, bachachogadi farzandatonкади, havozikada, letni kuxnyachaba, avqotcha puxta oilaviy dam giftan boyaka шумо мезевадда аз барои шумо се сӯтуғба ҳавлича фурӯша бировардем. Ҷош медояд мегиҷошсаз лахоти ба шӯйсаз. Лахоти даромад ба 200 метр ба шӯйсаз. Дида истоитон барем манҷа дани ҳавлича мо шӯйсаз. Калонакак летни басенаш, летни Mayxeling кухнячеш ҳама удовсида шуда истодагӣ хоначаи мо фурӯша биромдагӣ. Ман хоначаи шумо обзор карда метиҳам, якта тамошо кунед. Хуш, мо аманҷа сар мекунем. Манҷа ҳозир сокуламо шӯйсаз моҳомба кафел, манҷаш гранит кадаги, исони манҷа лесинсачо кадаги, и лесинсоя Mayxeling апишка кадаги ҷудоям хушрӯча када, ин безопасницаш ҷудоям наст. Манҷа дарозе мо шӯйсаз, дарозе баромдама дида истеги томани дарозахони калонакак бемал дутта мошин мисқидаги ҷойсаз, бӯрумбаям мошин мемондаги ҷошам аст. Ман дани хонаи шумо обзор карда метиҳам, бемал иша тамошо кунед. Кани рафтем оператор. Дида истоги томани манҷа сокулоша травинсин кадаги, ҷудо ҳам хушрӯ аккуратни кадаги, дани хоначаи озман нишонда мугзарам шумба. Манҷа дани хона шӯсаз 1 метраш даромадам. Манҷа шаб биромадаги фурӯшба, эътибор наметдам Mayxeling ҳисоба. Пастаму кафел шӯйсаз, тёпли пол кадаги, ҷудо ҳам гарм акак инҷа. Ҳозир ба манҷа хона дар даромад даст чапа мен хона нишон метиҳам шумо. Манҷа детски шӯйсаз, детски чемо калон акак хушрӯча, оиначош кадаги полноценный ҷудо ҳам наст. Исони манҷа мохомба студия вариант ба кухня чемо шӯйсаз, калон акак кадаги. Ма ин тараф дасти чапамон полный кухня, яктан мебелаша монда, ҳамтур монад агар тайёр мешуд. Ин манҷааш зал қисмамо шӯсаз, бемалол яхки мебел монда. Алқоша мушуд инҷа. Исони манҷа шӯйсаз мохомба, ёни кухнямо ба манҷа шӯйсаз санузел шӯйсаз. Ин санузел чимо хохед обши кунед мешуд, хохед агар дигар хел адели кунед мешуд инҷа. Инҷа падвалашам ҳаст, и диаметражашам ҳаст. Диаметражаш ба обши 5 та хонеш ҳаст, санузелашам ҳаст. Ҷудо ҳам аккуратни культурника сохтагӣ, май лесинсачоша кафел кадаги, ҷудо ҳам хушрӯчага бировардаги, чағзанонда полкурук када. Падваламо бемагар, падваламо калон акак бемалол манҷа бильярдни стол ёки теннисни стол монда. Абояка именно аз барои шумо ҷойро кади омада дамгита шинед мешуд, оилавӣ шинеда мешуд бояка. Хуш, ман шумо бо якта чиза мегӯям, ҳозир бӯрумба фасадаша нишон метиҳам. Ҷудо ҳам хушрӯ ин фасадчеш, и балкони худашам ҳаст. Ҳамон чизаша якта обзор мекунем. Кани рафтем. Дида истогитон барем, ман амҷа мохомба фасад шӯсаз, фасадамо ба манҷа сокулоя полный гранит кадаги, сиё гранит оригиналаш кадаги. Исони мен гирди оиная, мен пеши сокулоша инаш травинсин кадаги, ҷудо ҳам аккуратни хушрӯча кадаги, балконашам травинсин шӯйсаз, се сӯтуғба. Нархаш чӣ қадара мегӯяд? Нархаш паст ба атсияни ба мешуд, полный даромада информатсия гирад мешуд, номера мемонем, телефон када бемалол информатсия гирад мешуд. Именно аз барои шумо шайгиш мумкин, лахоти ба сог бошед, саломат бошед.